Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Аз анамин ҳузури шумо аз ҳаррӯза оне ки видеои моро тамошо мекунед хеле шуд ҳастам. Ҳазор раҳмат ки бо мо ҳастед ва пайваста моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам нарху навои анамин мебелҳои арзону қимата ба шумо нишон диҳам. аз Корвон-Сити дуюм ошиёна. марҳамат, рақамҳои телефоншон ҳаст, дар ҳамаи ҷо вай доранд. доставка установка доранд, занг занед, бо арзон мешавад. анами комплекти сафед ин 9000 сомонай. глянцвияй дӯстони азиз, бинед материалаш глянцай. амиваиш глянцай, баъд диванаш калони хушрӯвай. нархаш 9000 сомонӣ. то охира тамошо кунед, мебелҳои арзонам ҳастай. касое ки хоҳишманданд, ина бинед. ана ин намудаш сери, иам беҳад хушрӯвай вақте мебинед. 6500 бо доир ба анамин нарх навош занг занед, арзон шояд кунанд шумода. албатта ки аз номи канали мо гап занед. ана бинед, оинаш дар ани болошай. озма шумода шифонерша нишон метиҳам. ҳамроҳи вайш камодуш. на марҳамат бинед, на шифонераш, ана вайш трюмош. И 6500 сомонай и комплект. серияй рангаш дар иҷа оқа наомадай. ози дигарошам нишон метиҳам дӯстони азиз. ба ҳазур тамошо кунед ва баъдан метавонед ки занг задан нархнаво карда харидорӣ намоед. анаи вай бошад дӯстони азиз, анаи стенка. вайш комплекташ агар бигирӣ ҳамроҳи дивану оинаву ҳамин чизош комплект гирӣ 6500 сомонай. ахирча тоқа гирӣ 4000 сомонай. набинед чӣ хел хушрӯан. и боро ҳамаш материалуш бори Узбекистон, ваяй Беларусия ва Туркияй. вобаста ба анамин нархош сифатош фарқ мекунад. ана ин намудобу ҳастай 5000 сомон. бисёр комплекти хушрӯ. мақсад ки анамин азбаски ҷошон камай, ҳамаи ами мебело вай нестай, кушода нестай. шумо метавонед аз рӯи анамин суратое ки ман аз шумо нишон дода истодам интихоб кунед нархоша худчона. баъдан ба ино занг занед, ҳамин чиза ба шумо бо мисол чӣ мекунанд, нархнаво карда мефурӯшанд. доставка установка мекунанд. 1600 сомон и дивани тоқае. касое ки дивани тоқа мепирсанд 1600 сомон. ана ин намуд стенка ҳаста. и бори пешинашон будай ози тамом шидай. ана ин намуд ҳаст комплект 6500 сомон. баъд ана ино ҳастай 4000 сомон. бисёрам хушрӯ. нархаш 4000 сомонӣ. касое ки мебели арзонтар хоҳиш карда будед, марҳамат тамошо кунед. тамошобинони азиз, ана бинед 6500 и сафед шай намехел намудош. бо ҳаст аз анами коричневӣ на диваношон. иноям амихела нархошон 6500. инаиш боша 7500. ира ҳам диванаш калонай, ҳам ҳаҷми оинашам ҳамроҳи шифонераш калонтарай нисбат ба ино, нисбат ба 4000-ву мисол 4500. баъд сифати анамун тахташ мисол маҳсулоташ хубтарай, нақстарай. чизи дигаре ки ман мехоҳам шумода нишон диҳам, анамин хел шифонер купе ҳастай, шкаф купе. и агар шумо комплект гиред 5000 сомонай, ҳамроҳи дивану оина вайш 5000 сомонай. шифонерша тоқа гиред агар ба фикрам 3500 сомонай. и сафедшам ҳастай. материалаш материали нағзай, ҳичи намешавад. на марҳамат. дарунаш кушоти хушрӯвай.
сандуқора бо мехом нишон тим. Ана мин намуд сандуқошон 700 сомонӣ будай. оҷбо дига хелам ҳаст. ана ин намуд 800 сомон. сандуқи хушрӯ даруноша бинед. ҷадане майдако астай. сафеди поёнгиш 400 сомонай. анай коричневиш 260 сомон. ино майдаяй ҳаҷмошон. хеле ки дида истодаед. боз озимаш мода ягон чизи дигарам нишон метиҳам. ана ин намуд ҳаст. шкаф-купе 9000 сомон комплектча, яъне диван дора. материали беҳад хушрӯвай. диван, оина, тумбучка ҳам хеле чизо дора. вайш туркияй, материалуш туркияй. дар бораи анами нархҳое ки ман гуфта истодам, шумо занг занед, бо нарху наво мекунанд бо шумо. хеле ки гуфтам, доставка установка дора. анаи поёноша бинед, хебо чӣ дора. метавонед ки ҷои либос дигар чӣ беҳад ва ёи нағз. сифати нағз баъд ами сохчам хушрӯ. дӯстони азиз, аз наздик бубинед. ба ман беҳад анами материал маъқул шуд. ана тамошобинони азиз, ана ин намудо ҳастай бо касоне ки мехоҳад ки мисол королевский набоша, хеле оддӣ боша. ана мин намудо ҳаст комплектҳо. шумо метавонед ки ба ино занг занед, гап занед, шояд тавассути ватсап, имо ва ё дигар чи бо дигар моделҳора суратоша партоянд. вай 36500 сомон буд. ана инаш боша 4500 сомонай. ана бинед. бо ҳаст дӯстони азиз, ана михе 4500 сомонаи сиёҳ. марҳамат. майҷад чӣ кардистам дӯстони азиз, монтаж кардистам. духтарчам намондестай рости гап ки телефона бите. на марҳамат тамошобинони азиз, бахшиши зиёд. бо ҳаст ана ин намуд. саршавии видеода буд. калонтараш 4500ай. вай камакак ҳаҷми майдаш 4000 сомонай. на марҳамат бинед. тамошо кунед. кадом намуде ки шумо мехоҳед. мисол чени пултон гап занед, ба шумо пешниҳод мекунанд. занг занед, мисол гап занед ки то анами қадар пула мехоҳем харидорӣ кунем. чени пултон ба шумо нишон метиҳанд. 550 сомон ана ин намудай. и 110 ба 175 калониш 6 почагаяй. хонтахта. ана баъд 1 ба 1,5 боша 450 сомонай. и калониш боша чӣ хеле ки нав гуфтам 550 сомонӣ. шумо занг занед, бо нарху наво мекунанд. на марҳамат бинед. 6 почагаяи. шахсоне ки пурсон шуда будед дар бораи анамин хонтахтаҳо ба назар гиред ки анамихе нарху доранд. иҷа 750 сомон ана вай чизо будан бахмало. ана 450 инаи кандакорияй. баъд анаи сафедо 600 сомониян сандуқо. ба касе ки писанд аст, марҳамат занг занед, аз номи канали мо гап занед.